ассалому алайкум бинандагони ҳамешагии телевизиони варзиш. барномаи фат аст ки чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумо мегардад. дар барномаи имрӯза мо таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи бозиҳои даври 17-уми лигаи якум. тими ҳулбук баъди ғалабаҳои пайдарҳами худ оҳиста-оҳиста ба пешсафони ҷадвал наздик шуда истодааст. дар даври гузашта шогирдони қаноат латипов тавонистанд ки дар сафар ваҳдатро бо ҳисоби 2-0 ноком созанд. яке аз беҳтарин бозингарони на танҳо ҳулбук балки лига якум ин авазҷон қамчинов ба ҳисоб меравад. айни ҳол ӯ беҳтарин нишонзани чемпионат аст. қабл аз даври 17-ум ҳулбук бо 27 хол дар мақоми 4-ум қарор дошт ва дар сурати пирӯз гардидан метавонист ки ба зинаи 3-ум барояд. дар даври 17-ум шогирдони қаноат латипов бо равшани зафаробод рӯбаро шуданд. бозӣ байни дастаҳои ҳулбуки ноҳияи восе ва равшани зафаробод яке аз дидорое буд ки дар даври 17-ум хеле ҷолибу дидани сурат гирифт. футболбозони ҳарду даста бисёрам кӯшишу талош карданд аз дақиқаҳои аввали рақобат то ҳисоби бозӣ кушода шавад ва дар идома рафти бозӣ барояшон осонтар ҷараён бигирад. ҳуҷумҳо аз ҷониби ҳарду даста зиёд ба чашм мерасиданд ва суратафзоии футболбозони хатти ҳуҷум алалхусус хеле хуб ба чашм расид ки бозигарони хатти дифои дастаи ҳулбук тавонистанд фурсатҳои мазкурро бозам бартараф конанд. партофт ба хатти ҳуҷум мегардад. ҳуҷумҳои пайопаи футболбозони дастаи ҳулбук айниҳо ба мо шумо нишон дода мешавад. партоф ба наздикии ҷаримагоҳ имконият бари задани зарба. партоф ба ақиб аз фосилаи дур зарба зада мешавад ки дарвозабон тавонист фурсати мазкурро албатта ки бартараф созад. баъдан як зарбаи ҷаримавӣ буд. ду маротиба ҷониби дарвоза зарба зада шуд ки зарба ба девори дифоӣ расид ва ягоне аз бозигарони ҳулбук натавонистанд дар баргашту қарор дошта бошанд то зарбаи худро ҷониби дарвоза равон конанд. бозам як ҳамлаи дигар, як зарбаи дигар ҷониби дарвоза. шумораи футболбозони сафедпӯш дар дохили ҷаримагоҳ хелеам зиёданд ва онҳо кӯшишу талош доранд то ҳисоби бозиро кушоянд. ҳанӯз дар қисми аввали рақобат фурсатҳо барои ҳарду даста хелеам зиёд буданд. партоф ба дохили ҷаримагоҳ хелеам партофти зебо буд, вале дарвозабон тавонист бозам фурсати мазкурро бартараф кунад. қабл аз даври 17-ум дастаи равшани зафаробод дар зинаи 5-ум буд ва ҳулбук бошад дар зинаи 4-ум мавқеъ касб карда буд. дастаи равшани зафаробод 26 имтиёз дошт ва ҳулбук бошад соҳиби 27 имтиёз буд. инҷо мебинем ки ба тоб расид футболбоз ва довар ишора кард ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. ҳама ин ҳолат дар наздикии довар рух дод. аз ҳамин лиҳоз довар ин фурсатро аз наздик мутаваҷҷеҳ гардид ва хуб дарк кард ки қоидаи бозӣ инҷо вайрон нагардидааст. ҳуҷумҳои футболбозони ноҳияи восе зиёдтар шуданд, аммо на танҳо онҳо ба ҳуҷум гузаштанд, ҳамчунин футболбозони дастаи равшани зафаробод ҳам ба ҳамлаҳои худ гузаштанд ва яке аз чунин ҳуҷумҳо бо зарба ҷониби дарвоза ба поён расид. аз фосилаи дур бозам як зарбаи дигар. аз зарбаҳое ки аз фосилаи дур равон карда мешаванд зиёд истифода карданд футболбозони дастаи равшани зафаробод, вале аксари онҳо бенатиҷа ба поён мерасиданд. инҷо бозам як ҳамлаи дигар ҷониби дарвозаи дастаи равшани зафаробод ки бенатиҷа ба поён расид. партофт ба хатти ҳуҷум ва бозам мебинем ки футболбозони сафедпӯш шумораашон зиёд аст. ҳама ин бо контрҳамла анҷом меёбад ва дарвозабонро ҳам фиреб дода дар дақиқаи 43-уми майдондорӣ бахтиёр зарипов ба задани гол даст меёбад. футболбози мазкур ҳисоби бозиро 0-1 мегардонад. бозигарони равшани зафаробод тавонистанд ба пеш баранд. бубинед ки ӯ чӣ гуна сурати худро баланд кард. бисёрам сурати баланд дар ҳамин фурсат нишон дод. бахтиёр зарипов дар оғози рақобат ҳам аз суратафзои ҳамин футболбоз ба назар расид ва бозигари мазкур бо истифодаи сурати баланди худ тавонист ҳисоби бозиро 1-0 кунад. ҳанӯз дар қисми аввали майдондорӣ бозигарони дастаи ҳулбук метавонистанд ҳисоби бозиро баробар мусови 1-1 намоянд, вале ба ин натиҷа даст наёфтанд ва ба мақсади хеш нарасиданд. қисми аввали рақобат бо ҳисоби 1-0 бо ягона голи бахтиёр зарипов ба анҷом расид. дар нимаи дуввуми майдондорӣ бозам футболбозони дастаи ҳулбук бештар ба ҳуҷум гузаштанд. сафедпӯшон ҳамеша дар гирду канори ҷаримагоҳи дастаи равшани зафаробод қарор гирифтанд ва лаҳзаҳои хавфнок ва шумораи ҳуҷумҳо
хеле ҳам зиёд буд. Партофти навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ бозам дифоъгарони дастаи Равшани Зафаробод тавонистанд фурсати мазкурро бартараф бисозанд. Дар 16 бозии қаблӣ футболбозони дастаи Равшани Зафаробод маъз аз ҳамин тактика истифода карданд, яъне бештар дар хатти дифоъ менишастанд ва аз аксулҳамлаҳо имкониятҳои худро ҷӯё мешуданд ва дар 16 бозӣ онҳо тавонистанд 7 ғалаба ба даст оранд, 5 бозии мусовӣ анҷом ёфтанд ва дар 4 дидор футболбозони дастаи мазкур мағлуб шуданд. Бозам як ҳамлаи дигар, як ба як бо дарвозабон инҷо зарба зада мешавад ва албатта фурсати хеле хуби голзанӣ буд бори футболбози дастаи Равшани Зафаробод ки натавонист онро истифода кунад. Дар санаи такрор мебинем ки чӣ гуна дарвозабон мавқеи хубро касб кард ва кунҷи зарбазаниро маҳдуд намуд. ҳамлаи навбатии дастаи Равшани Зафарободро мебинем. Бозам партофт аз маркази майдон ва то аз хатти дифоъ равон карда шуд ба хатти ҳуҷум ки инҷо дарвозабонам ба иштибоҳ дод, аз мавқеи худ пеш баромад ва ин ба он оварда расонд ки дарвоза холӣ монд, вале футболбозони дастаи Равшани Зафаробод натавонистанд ин ҳолатро хубтар истифода кунанд ва ҳисоби дидорро ба нафи худ дуболо созанд. ҳамлаи навбати дастаи Ҳулбукро мебинем. Партоф ба дохили ҷаримагоҳ ва дарвозабони дастаи Равшани Зафаробод аз мавқеи худ каме пештар баромад ва тавонист аз уйдаи бартараф кардани зарбаи задаи футболбози дастаи Ҳулбук барад. Бозам як зарбаи дигар аз фосилаи дур. Дарвозабон ҳарчанд метавонист инҷо тӯбро ба дасти хешам бигирад, бо сабаби каме қадди паст доштанаш зарбаи мазкурро тавонист ки бартараф созад. Бубинед, таваккал накарда ва тӯбро зада аз майдон берун намуд. ҳамлаи навбати дастаи Равшани Зафаробод, қоидаи бозӣ инҷо вайрон карда мешавад ва вазъияти хеле хуби стандарти ба нафи меҳмонони рақобат. Зарба аз фосилаи дур зада шуд ва бубинед ки чӣ гуна голи зебо ва муҷаллоро ба самар расонд Зиёвиддин Фузайлов. ва зарбаи ҷаримавӣ ишорам голи зеборо ба самар расонд ва имконият барои дарвозабон кулла набуд то ин ҳолат бартараф карда шавад. Дар дақиқаи 77-уми рақобат ин ҳолат рух дод ва бозигарони дастаи Равшани Зафаробод ҳисоби бозиро ба нафи худ дуболо карданд. ҳисоб дар ҳамин ҳолат 2-0 шуд. бозам як ҳамлаи дигари футболбозони Равшани Зафаробод тавассути канор ҷараён гирифт. Мехост бозигар инҷо партоф кунад ба дохили ҷаримагоҳ, вале ба мақсади хеш нарасид. Рисоли навбатӣ зарба ҷониби дарвоза ва бубинед ки дар хатти дифоъ чӣ гуна футболбозони Равшани Зафаробод муҷалло бозӣ карданд ва нагузоштанд то тӯб ба дарвоза ворид шавад. Ин танҳо аз нигоҳи аввал ба назар расид. Баъдан дар санаи такрор мо мутаваҷҷеҳ мегардем ки чӣ гуна шумораи зиёди футболбозон дар як нуқтаи майдон ҷамъ гардиданд. навбат ба навбат футболбозони дастаи Ҳулбук кӯшиш карданд то зарбаи худро равон кунанд ва қоидаи бозӣ дар дохили ҷаримагоҳ вайрон шуд. Тӯб ба дасти бозигар расид. Пеналти таъин карда шуд аз ҷониби довар ки онро тавонист Аваз Қамчинов бо гол анҷом медиҳад. Дар дақиқаи 81-уми рақобат Аваз Қамчинов аз дастаи Ҳулбук тавонист ҳисоби бозиро 2-1 созад. дар охири рақобат, дар даҳаи охири дидор футболбозони дастаи Ҳулбук кӯшиш карданд то ҳисоби бозиро баробар кунанд. Навбат ба навбат партофтои онҳо ба дохили ҷаримагоҳ ба чашм расид. ҳамчунин зарбаҳом ба чашм мерасиданд. умуман шумораи ҳамлаҳои дастаи Ҳулбук дар рафтани рақобат хеле ҳам зиёд буданд ва агар онҳо метавонистанд ки лаҳзаҳои голзании худро хубтар истифода конанд, пас ҳисоби дидор албатта ба нафи онҳо афзун мешуд. аммо дар рафтани рақобат футболбозони дастаи Ҳулбук фурсатҳои голзаниро истифода намекарданд ва бозигарони Равшани Зафаробод тавонистанд ғалабаи худро ба даст оварда мавқеи чорумро дар ҷадвали мусобиқа бо касби 29 хол бигиранд. Прежде всего, конечно, ехали на выезд за очками. К сожалению, сделали мы осечку у себя дома с Хасилотом, потеряли очки домашние и ехали на выезд с такой целью, чтобы
возместить вот эту потерю, настраивались, готовились, сразу предупреждал ребят, что мы едем не просто так. Ну, спасибо ребятам за самоотдачу, за игру, за победу. То, что мы до этого у нас дома играли более удачно, уверенно, на выезде не все получалось. Сейчас уже ребята почувствовали, через работу у нас многое стало получаться и приходят выездные победы, чему я очень рад. А то, что касается в целом игры, Хулбуку тоже спасибо за игру. Я думаю, очень интересная, зрелищная была игра. И то, что касается самой игры, да, игра была принципиально важной, потому что сейчас в лидирующей пятерке очень такая плотно идут команды, из-за этого потеря каких-то очков очень дорого может стоить. аввалан командаи дастаи Равшани Зафарободро бо ин ғалабаи бениҳоят зарур табрик мегӯям. баъдан ҳамеро гуфтанам ки он фурсатҳое ки мо доштем агар дар он имкониятҳои вориди дарвоза кардани туп онро истифода мебурдем, мумкин буд ки дар ин бозӣ мо ғолиб бӯем. ва нагуфта намонад ки қисми дуюми бозӣ пурра таҳти назорати мо буд, аммо мо натавонистем ки гӯем ки аз фурсатҳои хуб истифода бурем ва ҳама бозингарони худ раҳмати калон барои бозӣ мегӯям. аммо ҳамеро қайд карданем ки чӣ қадаре ки чемпионати мо чӣ қадаре ки бозиҳо ба рафта то ба қисмати охир мераванд, ҳамон қадар мушкил мешавад. бинобар ин ҳар як хол барои ҳар як тим зарур аст ва ман фақат ҳамеро гуфтаниям ки мо натавонистем ки аз фурсатҳо истифода барем. шоҳмансур дастае ҳаст ки тамоми тимҳои лига якум ба осонӣ аз он имтиёз мегиранд. аллакай пас аз хатми нимаи аввали чемпионат маълум буд ки шоҳмансур ба лигаи дуюм меравад. чӣ гунае ки мураббиён ва бозигарони даста мегӯянд, мушкили асосии онҳо ин нагирифтани маош аст. моҳир нимаи дуюми чемпионатро он қадар хуб нагузаронида истодааст. даста дар қисмати дуюми ҷадвал қарор дорад ва хати ҳимояи тим он қадар қавӣ нест. қабл аз бозӣ бо шоҳмансур моҳир ба дарвозааш 51 гол сар дода буд. таваҷҷӯҳ мекунем ба шарҳи бозии моҳир ва шоҳмансур. тими моҳир дар майдони худ бо дастаи заифтарини лигаи якуми мамлакат шоҳмансур бозӣ кард ва футболбозони моҳир аз дақиқаҳои аввал бартарӣ доштанд ва дар дақиқаи шашуми рақобат Муродбек Юсупов тавонист ки ҳисоби бозиро кушояд. ӯ гузариш кард тавассути канори чап ва тавонист ки дар ин ҳолат ба задани гол даст ёбад. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем, зарба зад, ту ба дарвозабон расид, вале дарвозабон ин ҳолатро баргардонида натавонист. шоҳмансур албатта дар зинаи охирини ҷадвали лига якуми мамлакат аст. даста хати ҳимояаш бисёрам заиф аст ва дар рақобатҳои худ голҳои хеле зиёдро сар медиҳад. хуб, Баҳровар Ҳалимов дар дақиқаи 19 ҳисобро 2-0 мекунад ҳамлагари тими моҳир ва аллакай баъди ин гол маълум буд ки тими моҳир дар ин рақобат бо ҳисоби бузург ғалаба хоҳад кард ва футболбозони моҳир албатта имконияти хуб доштанд то ин ки соҳиби 3 имтиёз ҳам бигарданд. боз як зарбаи дигари Баҳровар Ҳалимовро мебинем. навбат дарвозабон зарбаро бармегардонад. баъдан Баҳровар Ҳалимов дар дақиқаи 26 ҳисобро 4-0 мекунад. қабл аз ин Акмал Зулолиев дар дақиқаи 17 голи сеюми моҳирро ба сама расонида буд. бештар футболбозони моҳир тавассути канори чап ба ҳуҷум мегузаштанд ва Баҳровар Ҳалимов яке аз беҳтарин бозигарони моҳир дар рафти рақобати мазкур буд. моҳир боз ҳам фаъолии худро идома медиҳад. боз як зарбаи дигар, ин навбат Акмал Зулолиев дар дақиқаи 33 аллакай ҳисобро 5-0 мекунад. голи дуюми худро ӯ ба самар мерасонад ва дар нимаи якум аниқтараш дар дақиқаи 33 аллакай ҳисоб 5-0 ба фоидаи тими моҳир буд. бубинед ки аз миёни ду ҳимоятгар ӯ ҷаҳиш мекунад ва тӯбро ба канори рости дарвоза равон мекунад. Баҳровар Ҳалимов боз ҳам дар идомаи дидори мазкур яке аз он нафароне буд ки фишори зиёд меовард ба ҳимоятгарони Шоҳмансур ва дар ин ҳолат ӯ голи шашуми дастаашро ба самар мерасонад. ҳисоб 6-0 ва хетрик мекунад Баҳровар Ҳалимов дар
40 دقیقه رقابت بر مقابل دسته شامنصور. ببینید که حمایتگران شامنصور خیلی هم ضعیف بازی کردند، گذاشتند تا اینکه بهرور حلیموف ضربه زند و حساب رو 6-0 کند. در نیمه یکمی رقابت مهیر هجوم‌های خود رو ادامه میداد و دلشاد تغایف قریب که از مرکز میدان در دقیقه 43 حساب رو 7-0 کرد. ببینید او به جریمه گل نزدیک شد و بعداً با کنار راست دروازه ضربه بسیار قوی زد که دروازه‌بان شامنصور این ضربه را برگرداننده نتوانست و همین طور تصور کنید که در نیمه یکم مهیر با دروازه شامنصور 7 گل زد و با این گونه حساب بزرگ دسته مهیر پیشرفت بود. شامنصور امکان پیدا کرد که از ضربه پنالتی به زدن گل دست یابد و فیروز عبدالقاسموف در نزد توپ قرار داشت، حمله‌گر تیم شامنصور و در حالت مذکور فیروز عبدالقاسموف توپ رو به کنار چپ دروازه روان میکند و شامنصور توانست که گل بزند و همین طور حساب 1-7 گردید. در دقیقه 45 رقابت در نیمه یکم میبینیم که دسته ها با زدن 8 گل دست یافتند و این البته یکی از بازی های جالبترین لیگ یکم به حساب میرود. در نیمه دوم باشه در آغاز قسمت دوم اکمل زلالیف گلی هشتمی دستش رو به ثمر میرساند و برای این فوتبالباز گلی سومش به حساب میرود. به مثل بهرور حلیموف اکمل زلالیف نیز خطریک میکند. شامنصور میدانست که در این دیدار صاحب امتیاز شدن خیلی مشکل است، از همین لحاظ دسته تلاش میکرد که به هجوم گذارد، نوبسته از آن که حساب خیلی بزرگ بود به فایده رقیب، ولی در عکس الهجوم مهیر میتوانست که باز گل‌های نوبتی خود رو به ثمر رساند، ولی فوتبالبازان مهیر یکچند امکانات خوبی گلزنی را از دست دادند. اینجا پرتاب کرده می شود به داخل جریمه‌گاه مهیر و این حالت رو میبینیم که دروازه‌بان مهیر برطرف میکند و در حال دسته مهیر به عکس الهجوم میگذارد توسط کنار راست میدان. ببینید که 4 بازیگر این دسته در خط حمله هستند و در آخر ضربه زده نمی شود. باز یک هجومی تیم مهیر رو میبینیم و بهرور حلیموف که تلاش میکرد گل چهارمش رو با نمر ثبت کند، ضربهش ناانیق بود. بعدا امکانات نوبتی برای فوتبالبازان مهیر به میان آمد ولی ضربه نیز ناانیق بود و در قسمت دوم نیز بازی خیلی جالب به صورت میگرفت و در دقیقه اخیر محمد علی نصرالدینوف توانست گل نهمی دستش رو به ثمر برساند و همین طور تیم مهیر در میدان خود بر تیم شامنصور با حساب بزرگ 9-1 پیروزی به دست آورد و دسته بعد این غلبه خود توانست که به هزینه ششمی جدول برآید. باز یک امکانات دیگر داشتن فوتبالبازان مهیر تا اینکه گل دوم خود را به ثمر برسانند ولی اینجا ضربه راست داده نمیشود و بر زمین باز دوباره قاعده برانی رو به قید میگیرد. رفتی بازی او مسئله که در وقت تمرین سر مربی در پیش بازیگرمون همه وظیفه‌ای که در پیش برای موندگی بازیگران از ته دل همه وظیفه‌اش اجرا نمودند. در بازی آینده همین خیلی غلبه چون که مخلصای ما غلبه گفتن تشنه شدن یعنی باید که سر شوند غلبه که ما نه دو غلبه گذراندیم بخاطر نصیب بازی در پیش نشون میداد. ما باوریمون در وای بود که ما بازیگر گفتیم که بازیگرای ما تشنه غلبه شده بودن. از این سبب بازی که ما بازی پیش از این بازی ما در اسفره بازی کردیم با 2-1 غلبه کردیم، ما باید در این بازی هم غلبه میکردیم. равшани кулоб баъди бозии хеле мушкил бар муқобили регартадаст дар даври нимниҳоии ҷоми тоҷикистон ки даста бо ҳисоби 1-0 пирӯз гардид дар ин давр бо тими панҷшер бозӣ кард.
дар марҳилаи аввали чемпионат панҷшер дар майдони худ равшанро ноком кард ва ягона тиме буд ки аз шогирдони ғайраталӣ мираҳмадов 3 имтиёз гирифт. поигаи қаҳрамонӣ айни ҳол миёни равшани кулов ва эсхата ҷолиб сурат гирифта истодааст. қабл аз ин давр дастаҳоро аз ҳамдигар 5 имтиёз ҷудо мекард. биёед бубинем ки дидори равшани кулов ва панҷшер бо кадом натиҷа хатм гардидааст. дар идомаи рақобатҳои даври мазкур дастаи панҷшер меҳмони дастаи равшан шуд ва ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кулов бо иштироки дастаҳои мазкур сурат гирифт. ҷараёни бозӣ байни дастаҳои мазкур нишон медиҳад ки ҳарду даста ҳам аз дақиқаҳои аввал танҳо ба хати ҳуҷум майл мекунанд ва чандин вазъиятҳои хавфнокро ба вуҷуд меоранд. махсусан дастаи мизбон хело ҳам фаъол буд. аз дақиқаҳои нахусти ин рақобат шогирдони ғайраталӣ мираҳмадов танҳо ба хати ҳуҷум бартавӣ доданд ва чандин вазъиятҳои хавфнокро аллакай дар ҷараёни қисми якуми бозӣ ба вуҷуд оварданд. аммо қатъи назар аз он кӯшишу талоше ки онҳо доштанд дар қисми якум ин чиз бенатиҷа хотима меёбад ва ҳамон тавре ки ҳоло дида истодаем вазъияти стандартӣ ба фоидаи футболбозони дастаи равшани Кулов аст. ба назди тӯб Ҳасан Рустамов омад, аммо ин дафъа зарбаро хело ҳам баланд ва нодуруст иҷро кард футболбози мазкур. баъдан ҳуҷумҳои дигари пай дар ҳами футболбозони дастаи мизбон ба чашм расид. онҳо зуд ҷониби дарвозаи рақиб вазъияти хавфнокро ба вуҷуд меоварданд. ҳуҷумҳои хело ҳам хуби онҳо албатта ба чашм мерасид. ҳамин буд ки дар рафти ин бозӣ футболбозони дастаи равшан ҳатто тавонистанд дар ҷараёни бозӣ албатта ҳуқуқи иҷрои зарбаи пеналтиро ҳам пайдо кунанд. чун одат албатта ба назди тӯб футболбози асосии хатти ҳуҷуми даста омад, аммо Наврӯз Рустамов иштибоҳ кард ҳангоми иҷрои зарба ва зарбаи задаи ӯ хело ҳам баланд рафт. имкониятҳои дигари худро футболбозони равшан дар қисми якум истифода карда натавонистанд. дар ҷавоб ба ин якчанд аксулҳуҷумое ки футболбозони панҷшер дар рафти рақобат албатта созмон доданд барошон ҳеҷ натиҷаро наовард. панҷшер айни замон аз ҷумлаи дастаҳои пешсаф ба ҳисоб меравад ва футболбозони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар қатори се дастаи пешсафи ҷадвали мусобиқа қарор доранд. онҳо бо 29 хол дар зинаи сеюм ҷойгир шуданд. равшан бошад аз шаҳри Кулоб бо ба даст овардани 39 хол айни замон пешсафи лигаи якуми футболи кишвар мебошад. дар ҷараёни қисми якум ҳарчанд гуфтем дастаҳо ҳуҷумҳои зиёд созмон доданд, вазъиятҳои зиёди хавфнокро ба вуҷуд оварданд, вале мо шоҳиди гол нашудем. аммо яқинан интизор мерафт ки бозӣ байни ин ду даста бо он азму талош ва хоҳише ки дар майдон доранд ва суръати баланди бозие ки пешниҳод карданд, ҳар ду даста бояд бегол хотима намеёфт ва ҳамин таврам шуд. баъдан мо дар ҷараёни ин бозӣ голҳоро дидем, лек то он лаҳза албатта вазъиятҳои дигари хавфнок дар бозӣ байни ин ду даста зиёд ба чашм расид. яке аз чунин ҳолатҳо боз артиши футболбози дастаи панҷшер дар дохили ҷаримагоҳ, ҳамон тавре ки мо шумо мебинем акнун футболбозони дастаи рақиб баръакс ишора мекунанд ки он ҷо мумкин қоидавайронкунӣ буд дар дохили ҷаримагоҳ, аммо дувари марказ ба ин чиз таваҷҷӯҳ намекунад. сипас боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки футболбозони равшани шаҳри Кулов ва ҳамон тавре ки шумо дидед зарба ба сутуни дарвоза расида аз майдон берун мешавад. мизбонон бо дар назардошти он ки албатта дастаи аввали аз ибтидо ба ҳисоб мерафтанд, тавонистанд дар рафти ин рақобат бартарии худро аз дақиқаҳои нахуст то ба лаҳзаи поёнии ин бозӣ нигоҳ доранд. аммо дар ҷавоб ба ин панҷшер агарчанде аҳён ба ҳуҷум мегузашт, вале ҳуҷумҳояш бисёр хавфноку диданӣ ҳам буд. дар ин байн албатта рафти бозӣ бисёр ҳуҷумкори дастаи равшани шаҳри Кулов албатта мухлисони ин дастаро умедвор мекард ки онҳо дар даври мазкур ҳам метавонанд се имтиёзи заруриро соҳиб шаванд, вале аввалин шуда дар ҷараёни ин бозӣ ҳисобро маҳз футболбози дастаи меҳмон мекушояд ва голи аввал дар дақиқаи 71 зада шуд. ҳамон тавре ки мебинед Насим Маҳмадқулов аз канори рост ба дохили ҷаримагоҳ медарояд ва зарбаи задаи ӯ касе ин ҷо ба ӯ халал расонида натавонист ва ниҳоятан дарвозабон ҳам оҷиз монд. ҳамин тавр ҳисоби бозӣ кушода шуд ва футболбозони панҷшер ба пеш баромаданд. сипас боз онҳо дар наздикии ҷаримагоҳ ҳуқуқи иҷрои зарбаи ҷаримавиро пайдо карданд. ин дафъа қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. ба назди тӯб Бозоров омад, вале зарбаи задаи ӯ хело ҳам баланд буд.
чунин рафти кор, чунин натиҷа албатта бозигарони дастаи мизбонро қонеъ намекард ва онҳо дар идома ташаббуси бозиро ба дасти худ гирифтанд ва тавонистанд ду голи бисёр зебову диданиеро дар рафти ҳамин бозӣ ба ҳадаф расонанд. Голи аввал ба номи Наврӯз Рустамов навишта шуд ва Мавсуф бубинед чӣ гуна бо як зарбаи ҳадафманду дарвозакӯби худ берун аз ҷаримагоҳ нишонро хело ҳам дуруст ва дақиқ интихоб мекунад. Ҳамин тавр дар дақиқаи 78 баъд аз 7 дақиқае ки рақиб гол зада буд, ӯ ҳисобро баробар намуд. Баъдан албатта дастаи Равшан ташаббусро то ба охир дар ихтиёри худ нигоҳ медошт ва ҳамин буд ки онҳо ба ҷониби дарвозаи рақиб боз чандин ҳуҷумҳои дигари хавфнокро созмон доданд. Аммо дар ин байн ҳолате рух дод ки албатта футболбозони дастаи Панҷшер тавонистанд бори дуюм дарвозаи рақибро рах накунанд. Ибтидо чунин ба назар мерасад ки албатта гол ба эътибор гирифта шуд, аммо баъдан довар қарори худро дигар мекунад ва голи задаи футболбозони дастаи Панҷшерро бекор мекунад ба он хотир ки пеш аз он ки партоби тӯб анҷом дода шавад, футболбози дастаи мазкур дар ҳолати офсайд қарор дошт. Дақиқан 20 дақиқаи охири бозӣ байни дастаҳои Равшани Кулоб ва Панҷшери Ҷалолиддини Балхӣ бисёр ҳам диданиву ҷолиб буд ва метавон гуфт ҳатто агар мову шумо ба 70 дақиқаи аввали рақобат байни ин ду даста албатта таваҷҷӯҳ накунем, аммо ҷараёни 20 дақиқаи охири бозиро ҳатман месазад такрор ҳам бошад бори дигар тамошо кунем, чун як бозии бисёр ҷолибу диданиро дастаҳои мазкур пешниҳоди ҳаводорони худ карданд ва ҳамин буд ки мову шумо дар ҷараёни бозӣ байни дастаҳои мазкур як лаҳзаҳои зиёди хавфнокро махсусан дар охири ин бозӣ дидем. Равшан ҳамон тавре ки гуфтем дастаи аввали барои пирӯзӣ дар ин бозӣ дониста мешуд ва онҳо билохира ба мақсади худ ҳам расиданд. Голи ғалабаовар дар ҳамин бозӣ ба номи Абдураҳмон Нозимов навишта мешавад. Мавсуф дар бозиҳои даври нимниҳоии мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон беҳтарин футболбоз дониста шуд ва маҳз голи ӯ ба дарвозаи Регартадаз Равшанро ба финал бурд. Баъд аз 26 сол ин дастоварди воқеан ҳам таърихӣ аст ва бубинед чӣ гуна ҳуҷуми худро онҳо роҳандозӣ мекунанд. Аз канори чап хело ҳам хуб инҷо ба ҳуҷум пайваст шуд ва пас ба ҳамдастаи худ инҷо зарбаи Абдураҳмон Нозимов ва ҳамин тавр ҳисоб 2-1 мешавад ба фоидаи футболбозони дастаи Равшани шаҳри Кулоб ва дар охирин сонияҳои ин рақобат Панҷшер як имконияти хубро пайдо мекунад, аммо кӯшишҳои онҳо бенатиҷа буд ва албатта бозигарони дастаи Равшани шаҳри Кулоб ғалабаи бисёр муҳими худро ба қайд гирифтанд, тавонистанд дар ҷараёни бозиҳои даври мазкур бо ҳисоби 2-1 дар баробари Панҷшере ки рақиби бисёр ҳам арзанда ва сарсахт буд пирӯзӣ ба даст оранд. аввало раҳмат ба ҳамаи футболистои хидмон ки бисёр бозии зебоишон доданд. ба ҳамагон маълум аст ки мо бозиҳомо пайдарпар шуда истодааст. чӣ ки ҳам кубок ҳам чемпионат бозиҳо пайдарпар бозиҳои вазмин гузарондем ва бачаҳо камтар монда шуданд. чӣ ки хитон дидем дар дақиқаҳои охир голҳоро задан. раҳмат ба бачаҳо ки мо сарҷам шуданд, як холи асосӣ ки 3 хол дар кор буд ба мо соҳиб шудем. дар командаи мо ин хеле нест ки фарқ нест ки заминаю бозингари асосияй, ҳама як чизай дар вақти лозиме мебароянд кори хичона мекунанд. дар бораи бозӣ чӣ гуфтанем? бозӣ марказӣ буд, бозӣ хуб буд. дар бачаҳо қисми якум хуб бозӣ карданд, қисми дуюмам хуб бозӣ рафтиса буд, не ки дар охир камтар ҷисмонӣ қувват нарасид. бачаҳо як-ду хатогӣ дидед ки ҳатто мо бурдеса будем ба ҳисоб дар тарафи мо буд, не ки дар охир як-ду ба фоидаи дастаи Равшанро табрик мекунам ба ин ғалаба. бозингари мо Насим Мамадқулов голи дуюмро зад, лекин доварро нагирифтанд. баъд аз вай бо Ғайруф Маҳмудро ғалтонданд дар ҷарима 11 метрӣ бояд медод, надод. намедонам барои чи доварро ин корро мекунанд. хай ба тарафи мо фикр накарда 11 метра доданд. инҷо ҳам метонистанд 11 метра таъин кунанд, аммо таъин накарданд. ман фикр мекунам голам голи вай буд, голи хуб буд, лекин доварро ҳисоб накарданд. намедонам барои чи. خب اکنون بینندگان ارجمند بیاید توجه میکنیم که دیگر بازی‌های دوره 17 با کدام نتیجه‌ها ختم گردیدند.
در این دور نیز مثل دورهای قبلی شماره زیادی گل‌ها در بازی‌ها به ثمر رسانیده شدند. توجه کنید به امور دوری 17. بینندگان گرامی، در همین جا برنامه نوبتی فتح به انجام می‌رسد. با شما بودم فریدون شریفزاد. خیر.